салом дӯстони азиз, барномаи субҳ ба хайр Тоҷикистон идома дорад ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доранд ду тан аз варзишгарони наврасе ки воқеан ҳам ба наврасии хеш нигоҳ накарда аллакай унвони чемпиони ҷаҳонро соҳиб шуданд ва зиёда аз 50-60 медалҳои мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳониро ба даст оварданд, ба гардан овехтанд ва албатта парчами ватани азизамон Тоҷикистонро баланд бардоштанд. имрӯз дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доранд Мунис Давлатов, Абубакр Давлатов ва падарашон Аваз Давлатов ки устоди варзиш ҳастанд. хуш омадед ба барномаи мо. субҳи зебои ватан муборак. хуб, сараввал шурӯъ мекунем аз Аваз Давлатов, падари Мунис ва Абубакр ки шавқу завқи ҳамин наврасонро чӣ гуна шумо бедор кардед ба намуди варзиш ва чӣ гуна шуд рӯ овардан ба варзиш? мо дар хона махш мекардем, мерафтам зал махдум бисёр мерафтам, ё гудак будан, майда будан, 1 сола 2 сола будан, қати мебурдум дар зал мешистанд мара нигоҳ карда, кай ман зал мером, машқа тамом мекардум, меромаду хайм хона да кор мекардан. Баъд рафтем Россия, Абубакр 2 сола буд, Мунис 3 сола буд. Ба бурдум аввал футбол буд, онҷода зали футбол гуфтум хай футбол да монум шона. ки ниё кардам барои футбол мақсад барои муаррифӣ кардани ватани азизамон беҳад вақти зиёд дар корай. Баъд мат харидум, дидум ки бисёр дар хона хушон ба хушон машқ мекунам, ба мат харидум, имконият камтар вай буд. Дар хона як 6 моҳ тайёр шидан, машқ кардан, кавёро дами тамошо кардем дар интернет чӣ хел кор мекунанд, чӣ хел дромадан амёра ҳамара дар хона кор кардем. Баъди 6 моҳ ба бурдумшон аз зали ҷиу-ҷитсу. Баъд дар ҳамун зал ҳами давом шуд, баъд дар ҳамун зал давом додан. устодашон дар намуди варзиши ҷиу-ҷитсуи бразилиёӣ ки аст ва чанд сол аст ки машқ мекунанд? устодшон дар намуди варзиши бразилияи ҷиу-ҷитсу Артем Сергеевич мебошад ки ӯ худ чемпиони ҷаҳон аст. хуб, чанд сол шид машқ мекунанд? 4 сол шидааст, муддати 4 сол шид ки машқ мекунанд. хуб, дар муддати 4 сол фикр мекунам борҳо дар мусобиқаҳои дохили Федератсияи Русия ва берун аз Федератсияи Русия дар Амурати Муттаҳидаи Араб, хусусан шаҳри Дубай бисёр баромад кардан аз ҳамин намуди варзиш ва албатта ин ҳама медалу камарбандҳо аз он далолат медиҳад. хуб, мехостем аз Мунис бифаҳмем ки Мунис чӣ гуна шуд ба ҳамин намуди варзиш рӯ овардед ва мушкил нест усулҳои ин намуди варзишро омӯхтан? Якам тренери ма падарам буд, дуюм Артем Сергеевич. Как ма ҳоли машқа наметонистам, дар Тоҷикистон ҳоли будем, мо машқ мекардем, арҷуманӣ мездем, пресс мездем. Баъд падар мегуфтум ки падар моро бурд футбол, мегуфтум ки ма дар ютуб дидам ки ҳама гӯштин кадасте, ҳама ба ман падар мегуфтум ки биё ман футбола мепартом, мерам гӯштин. Баъд рафтем 20 чемпионский пояс, 94 медали тило, шаҳр флоги Тоҷикистон дар UFC мебардорем. саломат бошед. беҳтарин воқеан ҳам аз хурдӣ ана ҳамин муҳаббат ба ватану ватандорӣ, муҳаббат ба хештаншиносӣ дар сиришти ин қаҳрамонҳо албатта ҷӯш мезад ва ҷӯш мезанад то ҳол ва ана ҳамин меҳнат, заҳмати падар ва устод буд ки воқеан ҳам тавонистанд ин наврасон Мунис ва Абубакр дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ дирафши ватанро парафшон кунанд. ҳар бора ки ман мебурам, ман хурсанд мешавам ки буридам, падарам хурсанд мешавад. Инами ҳамаш барои кулли Тоҷикистона. ҳамон лаҳза эҳсоси ҳаяҷон шуморо фаро намегирад ки байрақи Тоҷикистон бо шарофати музаффарияти шумо, ғолибияти шумо баланд бардошта мешавад? Ман хурсанд мешавам, барое ки как баланд мебардорем, ҳама хурсанд мешавад. хуб, Абубакр чӣ гуна аст дар ин намуди варзиш? бале, мо хурсанд мешавем ки байрақи Тоҷикистонро мебардорем. акнун ки фарзандо музаффарият ба даст овардан, ғолибият ба даст овардан, шумо ҳамчун падар, ҳамчун устоди аввалини писарҳо чӣ гуна аст масалан ғолибияти фарзандро дидан дар
ҳангоми мусобиқаҳои варзишӣ? дар вақт вайра ки гап қатъӣ гуфтам намешавад ва эҳсосоте ки дар вақт мешавад, вақте ки дар байни ин қадар давлатҳо мероӣ, намехоҳем ки ма бисёртар иёра тамошо намекунем, бисёртар ҳам вақте ки байрақҳоро нигоҳ мекунем ки дигар байрақҳо мехамад, вақти намехоҳем ки амалта бинем ки байрақи мо бихамад дар байни дигар байрақҳо поён бихамад. Вақте Бразилия саҷдаву нобуд ин вайра зад гузашт, мо дигар эстода наметонистем дар ҳамаи синну сол дар кадом давлатҳое ки чемпионат мешавад, якум даъватнома барои Мунис Абубакр меояд. Ба хотири парафшон шудани байрақмон дар ҳамаи давлатҳо, мо вақте ки байрақмон баланд мешид, дигар байрақҳо поён мешид ва ё гиря мекарданд, мо ай ҳамо ибрат мегирифтем, медидем ки ҳамин кор чӣ кор кунем ки дар сари мо наёяд. ҳамон хатогиҳое ки ё карданд, мо ҳаморо ҳар баъди чемпионат бо тамошо карда ислоҳ мекунем ки ҳамо хел мо дар ҳамон ҳолат нағалтем, ки мо ҳама вақт байрақи Тоҷикистона баланд бардорем. Барое ки барои ман фарзандо ватани мисли падар модар аст. Мақсадат меояд ки барои баланд бардоштани байрақи Тоҷикистон дар кадом давлате ки набошӣ, ягон чиз нигоҳ кардан дар кор нест, фақат пеш рафтан дар кор, фақат ҳаракат кардан дар кор. Чун аллакай мо огоҳ шудем, Мунис аллакай 50-0, яъне фақат ғолибият ба дастовардагӣ аст ва Абубакрҷон бошад 43-0. ва чун албатта инҳо ҳоло дар айни камолот ҳастанд, бояд кӯшиши зиёд кард то ин ки ба муваффақиятҳои боз ҳам аз ин баландтару хубтар бирасанд. Шумо ҳамчун устод, ҳамчун падар чӣ ният доред, чӣ нақшаҳо дар пеш аст? Дар пеш ози мусобиқаҳо зиёдан мо ҳаракат мекунем ки дар соли оянда ба фикрам ки дар олимпиада дохил мешавам. Яъне намуди варзиши ҷуҷитсу. намуди варзиши ҷуҷитсу ҳаракат мекунем ки медалҳои олимпиадаро бигирем. Баъд давомаш мо тайёрӣ ба ҳама чиз дидесем. Ҳамаи чӣ медали тиллое ки олимпиада дар Тоҷикистон нестай, ҳаракати мо ҳамон медалҳоро оварданай. Ё ҳам аз ҷудо баромад мекунанд, машқ мекунанд, ҳам греплинг машқ мекунанд, ҳам ҷуҷитсу машқ мекунанд, ҳам самбо машқ мекунанд. Ба ҳама ҳамаи намуди варзишҳо омодаанд ки фақат мо барои чӣ дигар дар дигар шозӣ намероем, барое ки мо иша тамом ки кардем, бо вуҷда мегузарем. Ҳама ҳамеёра якҷо мо омодагӣ дида рафтесем. Беҳтарин. Хуб, таманно ё ин ки умеду орзуҳои Абубакр ва Мунисҷон дар оянда чӣ аст? Ман мехоҳам медалҳои олимпиадаро аввал биёрам, баъд байрақи Тоҷикистоно дар UFC мебардорам. Тоҷикистон ба пеш. Ман мехоҳам чемпиони олимпиад бошам, байрақи Тоҷикистоно боло бардорам. офарин. Саломат бошед, бароятон муваффақияту музаффарият таманно мекунем. дӯстони азиз, нигоҳ накарда ба наврасияшон Абубакр ва Мунис дар мусобиқаҳои берун аз кишвар, дар мусобиқаҳои осиёӣ ва сатҳи ҷаҳонӣ 94 маротиба дирафши ватани маҳбубамонро партавафшон карданд, соҳиби медалҳои тиллои мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ гардиданд, камарбандҳои зиёд. Ин албатта медалҳои зиёд шаҳодат аз ин музаффариятҳои онҳо медиҳад. дӯстони азиз, инҷо ёдовар мешавем ки дар суҳбати мо қарор доштанд устоди варзиш, падари Мунис ва Абубакр Аваз Давлатов ва Мунису Абубакр. Хушомадед бори дигар ба барномаи мо. Субҳи зебои ватан муборак.